фестивал намоишгоҳҳои байналмилалии донишгоҳҳо қадами нав дар рушди маорифи миллӣ. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 то 10 апрели соли 2026 як чорабинии муҳими байналмилалӣ фестивал намоишгоҳи донишгоҳҳои давлатии хориҷӣ бо иштироки васеъи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии сатҳи баланд дар маркази байналмилалии экспо душанбе доир шуда ба як майдони муҳими муаррифии имкониятҳои таҳсилоти олӣ, табодули таҷриба ва густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ табдил ёфт. фестивал намоишгоҳ бо ташаббуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида дар он намояндагони донишгоҳҳои бонуфузи кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил, давлатҳои Осиё, Аврупо ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико иштирок намуданд. ҳамзамон муассисаҳои таҳсилоти олии касбии дохили кишвар низ фаъолона дар он чорабинӣ ширкат варзида имкониятҳои таълимӣ ва дастовардҳои илмии худро муаррифӣ карданд. маросими ифтитоҳи фестивал бо сухани муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Абдухолиқзода Лутфи Абдухолиқ оғоз гардида мавсуф зимни суханронии худ таъкид намуд ки баргузории чунин чорабиниҳо дар шароити ҷаҳонишавии илму маориф аҳамияти махсус дошта барои баланд бардоштани сатҳи рақобатпазирии донишгоҳҳо ҷалби донишҷӯёни хориҷӣ ба рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ мусоидат менамояд. зикр гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои охир ба рушди соҳаи маориф диққати махсус зоҳир намуда барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати таҳсил, тадқиқот ва навоварӣ тадбирҳои муҳим андешида истодааст. фестивал намоишгоҳ ҳамчун як платформаи муосир имкон медиҳад ки донишгоҳҳо на танҳо барномаҳои таълимии худро муаррифӣ намоянд, балки робитаи нави илмӣ ва таълимиро низ ба роҳ монанд. яке аз иштирокчиёни фаъоли фестивал донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. намояндагони донишгоҳ дар гӯшаи намоишгоҳи худ дастовардҳои илмӣ, барномаҳои таълимии замонавӣ ва имкониятҳои ҳамкориҳои байналмилалиро муаррифӣ намуда таваҷҷӯҳи зиёди меҳмононро ҷалб карданд. ҳамзамон донишгоҳ омодагии худро барои густариши ҳамкориҳо бо муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷи кишвар дар самти табодули донишҷӯён ва омӯзгорон иброз намуд. имрӯз донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дар сеюмин фестивал намоишгоҳҳои донишгоҳҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, донишгоҳҳои Иттиҳоди Аврупо, Амрико ва давлатҳои хориҷи кишвар ки дар шаҳри Душанбе ташкил ва баргузор шуда истодааст иштирок менамояд ва мо низ яъне донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон низ гӯшаи намоишии худро дар яке аз ин намоишгоҳҳо ташкил намудааст ва мақсад аз фестивали мазкур дар баробари ҳамкориҳоро ба роҳ мондан инчунин муаррифӣ намудани ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аст ва имрӯз бо шарофати сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол соҳаи илму маориф рушд карда истодааст ва чунин намоишгоҳҳои байналмилалӣ бори дигар шаҳодат аз он медиҳанд ки акнун давлатҳои хориҷи кишвар низ ба самти илму маорифи Тоҷикистон рӯ овардаанд ва метавонем дар чунин намоиш фестивалҳо мо тамоми он имконотҳо, тамоми он дастовардҳое ки то ин замон ноил гардидаем ба кулли иштирокчиёни ин намоиш пешниҳод карда бошем. дар баробари гӯшае ки мо дар ин ҷо тайёр намудаем инчунин маълумотҳои таблиғотӣ низ овардаем бо худ ки барои тамоми он нафароне ки мехоҳанд ба донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дохил шуда ба ҳайси донишҷӯ таҳсил намоянд ба онҳо пешкаш кардаем ки инам фикр мекунам яке аз ҳамон нишондодҳои хубе метавонад шуда дар масъалаи талғиби донишгоҳ. иштирокчиён аз кишварҳои гуногун таҷрибаи худро дар самти ташкили раванди таълим, истифодаи усулҳои инноватсионӣ ва ҷалби донишҷӯёни хориҷӣ мубодила карданд. ин мубодилаи таҷриба барои такмили низоми таҳсилоти олӣ дар Тоҷикистон аҳамияти муҳим дорад. имрӯз мо ҷамъ омадем ба сеюмин ҳамоиши байналмилалии донишгоҳҳои ҷаҳон ва мақсади асосии ин ҳамоиши байналмилалӣ ҷалб кардани донишгоҳҳои хориҷӣ ва зиёд кардани миқдори донишҷӯёни Тоҷикистон дар тамоми давлатҳои рӯи дунё. бовар дорем ки ҳамоиши байналмилалӣ боз ҳам миқдори донишҷӯёнро зиёд мегардонад ва имрӯз ҷамъ омадаанд аз 180 донишгоҳҳои рӯи дунё, зиёда аз 42 кишварҳо меҳмонои хориҷӣ ҷамъ омадаанд
ва мо маҳз интихоб кардем айёми зебои фасли баҳорро ки ҳамаи меҳмонони хориҷӣ мо дидан намоянд аз зебогиҳои кишвари мо ва мо умедвор ҳастем ки ин гуна ҳамоишҳои байналмилалӣ дар оянда зиёд мешавад ва нуфузу эътибори тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ боз ҳам баландтар мешавад. қобили зикр аст ки чунин фестивалҳо на танҳо барои донишгоҳҳо балки барои ҷавонон низ имкониятҳои нав фароҳам меоранд. Довталабон метавонанд бо интихоби васеъи ихтисосҳо шинос шуда роҳҳои дурусти касби худро муайян намоянд. Инчунин онҳо дар бораи имкониятҳои таҳсил дар хориҷи кишвар ва гирифтани бурсияҳо маълумоти муфассал пайдо мекунанд. меҳмонон ва иштирокчиёни фестивал аз сатҳи баланди ташкили чорабинӣ ва меҳмоннавозии ҷониби Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ карданд. онҳо таъкид намуданд ки чунин чорабиниҳо барои таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва илмӣ байни кишварҳо заминаи мусоид фароҳам меоранд. дар фарҷом зикр гардид ки фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳо як қадами муҳим дар самти рушди соҳаи маориф ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ба ҳисоб рафта дар оянда низ баргузории чунин чорабиниҳо идома хоҳад ёфт.